Салом алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Барачада шир додестам. Ростӣ, дар хона гови ширдор, бузи ширдор набошад, душвора ихе барача калон кардан. Усол ами шабу рӯзи зимистон буд, як бараи ами сағирама калон карда будам. Хай, бузомон ӯ вақт шир доштан, ай бузо меҷӯшидуму да барача медодум. Бо ҳамсоямон шир бисёр роӣ мекард. Имсол боша, анаи барачара душвор калон карданаш. Дар як рӯз 1 литр шир мехӯра. Шикамаш сер шид. Анаи кӯдако кати омӯхта шидай. Ҳамин кӯдако пешон мея ва яшикум бурорен мега, ваз карда. Иҷа бозӣ доранд кати кӯдако. Ина бинед, дӯстони азиз, ба ин барача овора шида бозӣ доранд. Баъд як шиносмон ҳамин наздикиё дар занг задам: агар шумо шир дошта бошед, ҳамин барачара метиҳем шумода, шумо гирен, калон кунед. Ва бурда додем шуна. Ина бинед, дӯстони азиз, имрӯз 22-юми феврал, барачара мо бурдестем. Ҳами апам датиям, кӯдакош хурсанд мешаванд. Аз бароси Худо, шир ки боша, вай барача фраймонӣ мехӯра. Хай, дар иҷам медодем. Ростӣ, нав як ҳафтӣ нашида буд, уже мо 400 рубл да шир харидем. Шир ай худат боша, беминнат метииша. Калон карданаш осону шир хариданаш душвор. Бо мо дар ҳами раҳру маҳкам, магазино, чӣ хеле ки гуфтум, дуран ай мо, 7-8 километр. Ҷай хонаи ҳамсоя омадем, бега ширеста буд, молода якбора авқот бутем, ҳамин берун будагӣ монда. Дӯстони азиз, хоҳиши подписчикҳо буд, ки бисквит кардана нишон тиҳен. Шумо чӣ хел бисквит тайёр мекунед? Иҷа ҳафт дона тухмда 2 стакан шакар андохтум. Ана михел лат мезанем. Бисёриҳо хоҳиш карда буданд. Дар видеои пешина ма торти сифр карда будум. Торти сифр, ҳами бисквит ниш бениҳоят ба маззаи хушрӯ омада буд. Тесташам, кремшам хушрӯ омада буд. Торти медовик 0,7 буд, ура уқам мардум хушрӯ нахӯрданд. Як пачка разрыхлитель меандозем, ҳафт қошуқ орд. Лат мезанем аввал тухма кати шакар, хушрӯ ғафс мешава, ғафси хушрӯ мешава. Иҷа ма аёдум бировардам. Пеш ай орд андохтан 4 қошуқи калон равған меандозем. Инакума нав равғанша меандозум. Ма ами бисквит бисёр тайёр мекунам. Ростӣ, дар Тоҷикистон будем, фақат ҷурғоту равғану ҳамхел чиё кати тайёр мекардем, уксусу сода кати бисквита. Иҷа омадам, ҳамхелӣ мекунам. Кефир кати чанд бор кардам, ихеле подъёмш хушрӯ нашид. Ба ҳами ай ҳами бисквит чанд сол шид тайёр мекунам. Барои ҳамаи чӣ меша, ки бисквита пухта, ранги пирог амихел сахарный пудра чошида истифода барен. Меша, ки ягон пирожный кунен. Ай бисквит ман бисёр чӣ тайёр мекунам. Ами намуд, мисол, тайёр мекунаму ба ҳарчи, мисол, мини тортик, пирожныю ҳамхели чиё тайёр мекунам. Орда андохтем, якҷоя кардем хушрӯ. Анами хел дар листи духовка мепазем. Бисёре гуфтанд, дар чӣ хел духовка мепазем, нишон диҳем. Ман ми газда мепазам, духовкаам ҳастай, духовкаи майдаҳай. Дар ӯ формочка кати мепазам ами бисквит миша, агар ки пухта нишиду. Иҷа бошад, михел дар лист мепазам. Бо духтаро пурсиданд, ки сифротона чӣ хел буриден шумо, гуфта. Манам хел бумагада кашидум. Сифри даркорима, мисол, 7 буд. Ӯ сифре ки ман бурида будум, 7 буд, бо 9 инам хел буридум. Баъде ки бисквитум тайёр шуд, ҳамин сифра монда. Бисквита буридум. Майда-чайдае ки ай бисквит мемона, вая гирифта, намихе кубик реза карда, крем карда, кӯдакҳо хӯрдан. Бисквити мо дар 180 градус места то тайёр шиданша. Анамихе тайёр шид, дӯстони азиз, бениҳоят бисквит намихе мулоимаки хушрӯ меяд. Агар шумо мисол торти сифр кардани бошед, ай бисквит анамихе тайёр кунед. Ман ҷа набуридум, нишон надодум, ман дигар хел торт кардестам. Кремша чӣ хеле ки шумо дар маъқула амихе крем тайёр кунед. И торта сливким камтар буд, баъд креми вай кардум, сгущённое молокою маскаи 82% кати. Ма нағз намебинам маскао ба сгущёнка, барое ки бисквит мулоимакай, вақте ки дар холодильник мемонӣ барои дам гирифтан, бисквитам сахт мекунад, крем сахт мешавад. Ба сливки хеле мулоимак хушрӯ места, камтарак сахт мешавад, хеле дар торт амаи торт чинда мегира бугум крема. Ина бинем, бисквит чӣ хел ковоки хушрӯ омадагиай. Аянами маска тайёр мекунам кремша. Вақте креми сгущённое молоко ба маска тайёр мекунем, бояд маскаи мо анамихе мулоим бошад. Бисёриҳо пурсиданд, барои чӣ мебура ҳамин маска вақте тайёр мекунем ба сгущённое молоко, хеле вай мешавад, ранги буридагӣ мешавад. Маскаи мулоима ки андохтем, камтарак лат занед, хушрӯ мешавад. Баъд сгущённое молокоро кам-кам андохта ба лат занед. Бениҳоят крем хушрӯ меояд. Не ки ман чанд сол шид, ман вай намекунам. Ай ҳами креми маскаву сгущённое молоко вообще намекунам, фақат сливки мегирам. И крема бисёр ман рулет мекунам, дар рулет то хушрӯай. Вақте мекунӣ дар рулет, хеле сахтаки хушрӯ меяд. Дар торт бошад, қабатҳои торта сахт мекунад сгущённое молоко кати ҳами маска, барои ҳамин ман намекунам. Анамихе сгущённое молокоро кам-кам андохта лат мезанем. Бисёри баъд яку якбора сгущённыйра наандозед, кам-камак андохта лат занед, хушрӯ меояд кремтон. Инамихе, дӯстони азиз, ина крема бинед, чӣ хеле хушрӯ омад. Хеле ягон чӣ набуридаку дигар вай нашид. Ман пеш вақтҳо ягон ягон мекардум, сливочный масло мягкий набуд, бисёр кремо мебурид, мегуфтум чӣ ба хел мешавад. Баъд ҳами маскара ки вақтҳо об мекунам, ҳамихе чӣ қа ҳамихе мулоими хушрӯ, анамихе хушрӯ меояд ба крем. Иҷа ман бисквита ду була кардум, ай мобайнаш якчина, як қабатишта намихел крем молидум, крема ғафз карда. Бо дуюм чӣ хеле ки гуфтум, ман ай бисквит бисёр тайёр мекунам, бисёр вақт ҳами тортода дар Рамазон усол мини тортик тайёр кардагиюм. Бениҳоят ба маззаи хушрӯ омада буд. Ссылкашам мемонам дар комментария, дуроед тамошо кунед. Ҳамаша бо хушрӯ фаҳмондагиай, навистагиай ба забони тоҷикӣ, гап задагӣ несту. Зиёди крема боша, ман дар мишок гирифтум, ҳайф нашава, украшение мекунем болоша. Иҷа камтар шоколад об кардам барои украшение. И торта ман 23 февралда кардам. Анам хел украшение мекунам а торта. Шумо чӣ хеле ки хоҳен украшение кунед. Метавонед ай болои крем ягон меваги, арахис ам хеле пошед. Чор мағз ягон чӣ монед. Ман ҳамихел украшение кардам. Рӯзи 23 феврал зодрӯз доштум. Ҳеҷ карданӣ набудум ростӣ. Ба хотири ҳамин бачаҳо хеста якта торт кардум. Бегаҳ шидеста буд. Гуфтам хай якта торт мекунам, камтарак ҳами бачаҳо қа ширинира дӯст намедоранд. Баъд пирожки кардумшона. Пирожки ҳами дурунушта картошкара меҷӯшонам, майда мекунам. Ба занҷабили теза дар блендер лат зада солёный якҷоя мекунам барои бачаҳо. Хушрӯ мехӯранд. Ҳам торт кардам, ҳам пирожки пухтам, ҳам иҷа ош андохтагиам. Биринчи андохтагиам, овуш коғ нашида. Инамихел дӯстони азиз. Духтарое ки ҳамиҷа кор мекунанд, 10 рӯз шида буд омадагӣ набуданд. Аз сабаби барф баланд буданаш. Дар зодрӯзи кӯдакома, зодрӯзи худма медонистанд. Имрӯз омадиянд, ҳамихел подаркаҳо овардан мада. Кӯдаком дамихел ширинӣ, камтар крем барои даст. Ман ягон вақт зодрӯзи худма ҷашнам намегирам, ягон чиам подарка харакам намекунем. Дар ҳамин оилаи мо хел нест. Хайр, зодрӯзи кӯдакомона мегирем, ягон чишон мегирем, ягон чие ки худшон хостанд мегирем ихел. Дар якдигаримон намегирем кати ами шавҳарам ихел нестем ки зодрӯзи вайда ягон чӣ гирем ё вай зодрӯзи мада. Иёра ами духтарое ки ҳаминҷа кор мекунанд ҳамао овардиянд. Кӯдакодан хел ширинӣ овардиянд ҳардушта, ятаишта, ятаишта. Инам хеле ятаи овардиянд. Бо иҷа як стакан духтарумда овардиянд. Инам хел дӯстони азиз, подаркҳои бепули мо. Ҳар сол ё бояд ячи ячи биёранд. Ростӣ дар иҷа ки набуданд, ман ҳами гоҳ-ногоҳ ош мекунам шона, оши бегӯшт, ягон пирожки. Хай насиб боша, ҳози ҳамиҷадан як ҳафта ягон ошон мекунам, пирожки гарма карда бурда метиҳем шона. Инами хел дӯстони азиз. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳбонатон бошад то видеои оянда. Раҳмат барои дастгириётон, раҳмат барои комментариҳои нағзтон. Ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастем дӯстони азиз.